Салам алейкум ва рахматуллахи баракату. Привет, друзья! Здесь город Махачкала, Дагестанская республика. Шахри Махачкала, Джумхурии Догистон. Анаин биноҳои баланд, меҳмонхонаҳо, хонаҳои истиқоматӣ, ҳамаш дар назди баҳри Каспий. Анаин баҳри Каспий аст. Дар харита бинӣ ҳаст. имрӯз ҳаво каме салқин аст, барои ҳавай мардум каманд. Набошад сайёҳон, туристон ниҳоят зиёд ба Догистон, Махачкала барои анаин баҳр меоянд. ин баҳр калон аст, ҳамин хеле ин тараф он тараф калон рафтагӣ мардум истироҳат мекунанд, овбозӣ мекунанд, шиноварӣ мекунанд. аммо бо сабаби ҳавои салқин имрӯз наомадаанд. ману ҳоҷи бобо омадем, гуфтем одам камай, рафта мешинем назди баҳр, истироҳат мекунем, баҳрра тамошо мекунем. барои ҳавай омадем. Друзья, вот Дагестане, город Махачкале. Туристов очень много. Сегодня погода прохладна, поэтому народ мало возле море. Вот это море, Каспийское море. инҷа ҳоҷи бобо шиштааст, истироҳат дора назди баҳри Каспий. салом алейкум ва рахматуллохи баракату. дар шаҳри Махачкала, ҷумҳурии Догистон қарор дорем. Анаи баҳри Каспий, дар назди баҳри Каспий. инҷа ҳоҷи бобо ин кафтароя нон додааст. хеле ҷамъ шуда. Здесь город Махачкала, Дагестанская республика. Это Каспийское море. имрӯз ҳаво салқина, барои одам нест. мо барои ҳамин одам набуданш омадем ҳавои тоза тамошо, лаби баҳр истироҳат кунӣ. рӯзҳои ҳавои гарм беҳад одам бисёр мешавад, туристу сайёҳон зиёд мешавад. Сегодня погода прохладна, поэтому туристов нету, народ мало, вообще нету никого почти. Очень мало народу. Каспийское море. Вот это Джума мечеть, большой мечеть, город Махачкале, республика Дагестан. Масҷиди Калони шаҳри Махачкала, ҷумҳурии Догистон. масҷид бисёр. ин масҷиди калоне ки рӯзҳои ҷумъа тамоми шаҳр дар ҳамиҷа намози ҷумъа меоянд.
Не можем пройти. شهر مخلشکالا تماشا کردیم. وقتی نماز باید اکن نماز رو خونیم انشاءالله. درخت خشروی سنگ کلان میشه. این فانتان انا این مفتیات بوده یا انا این مفتیاتی شهر مخچکالا مفتیات город Махачкала, Республика Дагестан.